ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва шахсоне ки айни ҳол манро гӯш доред. Аз ҳама шумо хоҳиш мекунам ки даворо то охир бо диққат хуб гӯш кунед, баъдан ба ёру дӯстони худ бирасонед ки хеле ва хеле муҳим аст. Ноғуфта намонад дӯстони азиз, шумо дар шабакаи Корвони Умр қарор доред. бо шумо ман Абу Мудассир. ба хотири дигарҳо ҳам аз ин хабар бохабар шуданашон саҳми худро гузореду дар зери навор лайк гузоред. касоне ки ба шабакаи мо меҳмон мешавед, обуна шено аз хабарҳои муҳим боз ҳам бохабар шавед. иншоаллоҳ ки ба фоидаи шумо ҳаракат карда истодаем. бар ҳамаи мову шумо маълум аст, бародарони азиз ва хоҳарони меҳрубон, муноқишаи Русия ва Украина бисёр мардуми мигрантро, яъне ки мусофирро дар тааҷҷуб афтодааст. хабарҳоеро шунида истодаем ки ҳар шахсиятере ки бедокумент ё ин ки дар кӯчаҳо меқабанд бурда ба ҷанг равон карда истодаанд. фикр мекунам ин хабарҳо ҳама дурӯғ ҳастанд. баъдан хабаре байни мардум хеле овозаи баландро гирифтааст. мегӯянд шахсиятҳое ки гражданствои русӣ доранд, яъне ки паспорти русӣ, шиносномаи русӣ доранд, оё касоне ки аз онҳо хизмат кардан ба ҷанг бурда мешавад, ё ин ки касоне ки паспорти русӣ доранд, шиносномаи русӣ доранд. имрӯз хабаре дар сомонаҳои иҷтимоиро шунидем ки мегӯянд ба мобилизатсия то синни 60-солагӣ ҳамон шахсиятҳое ки аз кадом давлат набошад шиносномаи русӣ дорад бурда мешавад. албатта мо инро намехоҳем. албатта мо сулҳу субот, оромӣ дар тамоми ҷаҳон мехоҳем. имрӯз ин мусибат болои Федератсияи Русия омадааст. бисёр мардум аллакай дар сомонаҳои иҷтимоӣ, бегуфтани ман ҳам шумо хабардор ҳастед, рӯз то рӯз чӣ хел хабарҳо баромада истодааст. рӯз то рӯз чӣ хел наворҳо мардумро дар ҳайрат афтондааст.